салом бинандагони азиз, сархати хабарҳоз дар радиои озодӣ имрӯз душанбе 15 август дар ин нашр дар бораи яксолагии суқути Афғонистон ба дасти Толибон, дар гузаштии вазири пешини фарҳанги Тоҷикистон Нур Табаров, сӯхтори мудҳиш ва пурқурбонӣ дар бозори Арманистон, афзоиши талоши русиягиҳо барои гирифтани визаи Шенген суҳбат хоҳем кард. Хабарҳои дигар ҳам дорем. имрӯз аз сари қудрат омадани Толибон дар Афғонистон 1 сол пур шуд. То ҳанӯз ҳукумати ин гурӯҳи шӯриширо ҳеҷ як давлати хориҷӣ аз ҷумла Тоҷикистон эътироф накардааст, чун аз Толибон ташкили ҳукумати фарогир аз намояндагони ҳама қавму гурӯҳҳои сиёсии Афғонистон ва риояи ҳуқуқи инсонро талаб мекунанд. Нозирон мегӯянд дар 1 соли гузашта мизони ҳамлаву хушунат ва ноамниҳо дар саросари кишвар кам шуд, вале айни замон мушкилоти мисли поймол кардани ҳуқуқи занону духтарон ҷиддӣ мешавад. Толибон духтаронро аз ҳаққи таҳсилу кор маҳрум ва ҳаракати озоди занон дар кӯчаву хиёбонҳоро бидуни марди хона манъ карданд. ҳукумати Толибон мегӯянд ин талаботи онҳо мутобиқ бо меъёрҳои як давлати исломӣ аст. дар шаҳри Еревани Арманистон дар пайи таркише дар анбори нигаҳдории васоили оташбозӣ ё фейерверк дасти кам 6 нафар кушта ва 10 тан маҷрӯҳ шуд. вазорати ҳолатҳои изтирории Арманистон ба бахши армании радиои озодӣ гуфт амалиёти наҷот идома дорад ва ҳанӯз 16 нафар беному нишон дониста мешаванд. ба иттилои дафтари шаҳрдории Ереван дар пайи таркише ки дар анбори воқеъ дар ҳудуди бозори Азиме рух дод, сӯхтор сар зад ва ҳанӯз пурра хомӯш карда нашудааст. сабаби сар задани таркиш маълум нест, вале ба иттилои шоҳидон сӯхторе ки якбора баъди таркиш сар зад, шифти бозорро сарозер кард ва бо ин сабаб шумори осебдидагон зиёд дониста мешавад. имрӯз дар ноҳияи Ваҳдат Нур Табаров, адиб ва вазири пешини фарҳанги Тоҷикистонро ба хук супурданд. Табаров дирӯз дар 81 солагӣ дар манзилаш дар Душанбе даргузашт ва маросими хоксупорӣ дар зодгоҳаш ноҳияи Ваҳдат баргузор шуд. Нур Табаров солҳои шӯравӣ як ходими давлатӣ буд ва дар вазифаи вазири фарҳанги ҷумҳурӣ кор карда, баъдан яке аз фаъолони ҷараёнҳои демократӣ гардид. хабарнигорони радиои озодӣ аз маросими видеои Нур Табаров гузорише таҳия мекунанд, ки онро дар барномаи ахбори озодӣ тақдим мекунем. ҳамчунон дар барномаи имрӯза дар бораи сарнавишти муҷассамаи велосипед ва ё дучарха дар шоҳроҳи Душанбе Данғара суҳбат хоҳем кард, ки 4 сол пеш барои гиромидошти хотираи сайёҳони хориҷӣ қурбониёни ҳамлаи террористӣ гузошта шуд. хабарнигори радиои озодӣ зиёраташ аз ин маконро қисса хоҳад кард. дар изҳороте 42 давлат аз Русия талаб карданд, ки сарбозонашро аз ҳудуди пойгоҳи ҳастаии Запорожье берун кунад, чун ба гуфтаи онҳо ин ҳолат боиси эҷоди хатари азим гардидааст. охири ҳафтаи гузашта вазъи ин пойгоҳ дар ҷаласаи шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид бо иштироки раҳбари бунгоҳи ҳастаии ин муассиса баррасӣ шуд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод кардааст, ки сарбозону аслиҳа аз гирду атрофи пойгоҳи Запорожье берун кашида шавад. матни изҳорот рӯзи 14 август дар вебсайти Иттиҳоди Аврупо нашр шуд ва дар он ҳуҷуми беасоси Русия ба хоки Украина ва ҳам ҳузури сарбозонаш дар ҳудуди корхонаи ҳастаӣ маҳкум шудааст. корхонаи атомии Запорожье азимтарин истгоҳи ҳастаӣ дар Аврупо мебошад ва ҳоло мақомоти масъул наметавонанд машғули таъмини амнияту бехатарии кори он шаванд. дар изҳорот гуфта шудааст, ки ҳуҷуми раднопазири Русия ва ҳузури идомаёбандааш дар коргоҳи атомии Украина хатари сар задани ҳодисаи атомӣ ё садамаро ба маротиб зиёд мекунад. масъулони ширкатҳои сайёҳӣ дар Русия мегӯянд, шумори зиёди шаҳрвандони ин кишвар талош доранд, ки ба визаи Шенген даст ёбанд. Марина Широкова, мудири ширкати Визаход, ба нашрияи Коммерсант гуфтааст, ки муроҷиатҳо барои гирифтани визаи Шенген, ки сафар ба кишварҳои Аврупоро таъмин мекунад, дар давоми 2 ҳафтаи гузашта 40% афзудааст. ба гуфтаи ӯ, афзоиши муроҷиатҳо ба тарси маҳдуд шудани имконияти визагирӣ барои шаҳрвандони Русия рабт мегирад. рӯзи 8 август дар як даъваташ президенти Украина Владимир Зеленский аз давлатҳои Иттиҳоди Аврупо хост, ки ба хотири ҷазо додани Москав барои ҳуҷуми беасоси 6 моҳи пешаш ба хоки Украина сафари туристони русро ба хоки Иттиҳоди Аврупо манъ кунанд. 3 рӯз баъдаш вазири корҳои хориҷии Эстония Урмас Рейнслау гуфт,
این کشور شهروندان روسیه را که از جانب حکومت استونیا ویزای شنگن به دست آوردند به خاکش راه نمیدهد. شهروندان روسیه تا حال هم به خاطر هجوم بی‌دلیل روسیه به خاک اوکراین مشکل سفر به اروپا دارند. چندین کشور دادن ویزا به روس‌ها را منع کردند. زیاده از این هواپیماهای روسی حق پرواز در حریم هوایی اروپا را ندارند. بسیار روسیگی‌ها تلاش داشتند توسط خاک فنلاندیا یا کشورهای نزد بالتیکا وارد منطقه شنگن شوند، ولی ظاهراً بعد دعوت اخیر استونیا این راه هم مشکل خواهد شد. در جام بازی آسیا که روزهای استراحت گذشته در قزاقستان برگزار شد، ورزشگری تاجیک ابوبکر شیرف در وزن تا 66 کیلو مدال نقره به دست آورد. ابوبکر رقابت را از دور دوم مقابل ورزشگر میزبان عظمت زلجلیلوف شروع کرد و دست بالا شد. او در دور چهارک نهایی نماینده دیگری قزاقستان بولات بیلول را شکست داد و به نیمه فینال راه یافت. پهلوان تاجیک در دور نیمه نهایی سومین گشتیگیر قزاق алмаз галимов را ناکام کرده به فینال راه پیدا نمود، ولی در قوازمایی نهایی از نماینده دیگری قزاقستان سونگات ژوباتکان مغلوب گشت و برنده مدال نقره شد. همین طریق دسته جودوی تاجیکستان با یک مدال نقره ابوبکر شیرف مسابقه را به انجام رسانید. و حالا توجه کنید به قرب اسعار خارجی. امروز 15 اوگوست قرب رسمی روبل به تغییر از بانک ملی تاجیکستان 1000 روبل روسی را 164 سومانی و 50 درم معین کرده است. $1 آمریکایی 10 سومانی و 25 درم و 1 یورو 10 سومانی و 61 درم است. قرب اسعار در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. تشکر که تا این لحظه ما را همراهی کردید. خبر و گزارش‌های دیگر را در سامانه آزادی و نشریه برنامه اخبار آزادی ببینید که 3 ساعت بعد تقدیم شما می شود.